Ассалому алейкум апа хӯарои азиз, тамошобинои канали мо ҳама каса хуш омаде ба канали мо духтаро. Имрӯз дар канали мо ҳам хеле новинкаҳо мешаванд духтаро. Ёра гирбишиношонам, паплиношонам мо дада буромадагиянд духтаро. Чӣ хеле ки шумо медонед, ира дар тамоми Тоҷикистони азиз мо ва дар ҳама ҷо уже пӯшидасиянд мутташтага духтаро. Ва ман хостам ки ами апа хӯарои ки дар ами ғарибӣ ҳастанд, ай мо да қафо намонанд. Баҳри ами шумо духтаро чамадономо вуҷ карда, аянаму қадар раҳ овардам баҳри шумо духтаро. Ёра касоне ки клиентои пастайни ман медонанд ки ман 10 рӯз зиёд шуд ёра фурӯхта истам. Просто тамошобинои азиз, ман вақт надоштам видео кунам ва успеҳи видео накардам. Ё тамом шиданд духтаро ва уже бори дуюм шай меёра подзаказ мекунам. Дина шав ай Москва овардан додан, ай Домодедов овардан. Нами саҳар хестам баҳри шумо видео кардастам. Успеҳ кунед духтаро, заказотон оформит кунед. Материалошон паплинои турецки доингиай духтаро, шушта мепӯшен, ҳичи намекунад. Хидам ай ё дорум тамошобино чанд бор да мошинка дохта шушта мера, не ҳичко кардаги несташа духтаро. Пешакошон хеле украшени задагиай. Беҳад хушрӯй духтаро, остин дроза қати изорпочаҳошон ай размерошон ай 46 расиски то 56 мерава. Остинакошон резин задагиай духтаро. Духтошонам бениҳоят аҷоиба, ягом хеле вай надорад духтаро. Нархи ё апа хӯарои меҳрубони мен 2500 рубли расиски нархошон 2500 рубли расиски. Доставка ба тамоми ами Федератсияи Россия дорем. Барои заказ кардан дар рақамҳои рӯи экран ба WhatsApp муроҷиат кунед духтаро. Заказакотон оформит мекунем ва шумо да доставка мекунем. Тамошобинои азизи ман, расветкошон ҳар хелай, сирхай, сафедай, бежевияй, зелёнияй, кабутай духтаро ира бинед. Бениҳоят хушрӯй духтаро. Беҳад хушрӯй ай пеш духтаро. Баъд ино духтаро як парашон санг дора, як парашон ай сини қафошон духтаро ё санг надоранд, барое ки неудобняй да, яхело медонанд барои ами кор мекунанд, бисёр мехезанд, мешинанд ваян неудобняй. ба ҳамон хотир як парашон санг дора. Беҳад варианти хубай духтаро. оз мера хидам пӯшидагим дар апа хӯарои азиз, як бор дига хуш омаде ба канали мо. Чӣ хеле ки гуфтам духтаро, новинкаҳоро қабул кардем. Размерошон ай 46 то 56 расиски наличи мераванд. Нархакошон 2500 рубли русия. Чӣ хеле ки дар танами десте расветкаи бежевишай духтаро ё изорпочаш қатиян духтаро. бениҳоят хушрӯй. материалошон паплинои турецкиян духтаро. остиношон резинка доранд. ёра шушта мепӯша апа хӯаро. ҳамаи расветкоша қариб ки наличи дорем. барои заказ кардан ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. доставка мекунем ба тамоми Федератсияи Русия ва берун аз Федератсияи Русия духтаро. бинед пешакошон чӣ хел хушрӯ украшени задагиян духтаро. остинакошон резинка доранд ва тамоми расветкоша наличи дорум духтаракои азиз. ман ай намди сафеди зардинаша дорум духтаро. сирхша дорум. чӣ хеле ки дар танаи мани кен дидасен апа хӯаро. савзакошам наличи дорум. хаки светои савзакоша бинед чӣ хел хушрӯй духтарако. нархошон 2500 рубли русӣ. успеҳ кунем барои заказ кардан дар рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. тамошобинои азиз ман, новинкаҳои мо ҳоли бисёрам видео мекунем имрӯз духтаро. бо мо боше. касоне ки бе подписка тамошо дорем, подписатсия кардан ва лайк мондан дар канали мо фаромӯш накунед. хайр духтаро, видеои мо давом дорад. ҳар як шуморо худованд нигаҳбон бошад. تو مگردی سری بامبه بس کن و خنده نکن میشه من نارامه پشت تو مارا وای الایا جان با مثلی افتا بستیه من میسازم چرا به غم خواب استیه در دادی